Падараш налат бо мошин ҳамин пат об ҷӯш бо ҷӯши чӣ буд? دم تا بگم نه بزور که تو همین شوفر زیر جگر چه خوردی بزور شدیم تو همین نه چه نه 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 Не я об биёрам бародаро. نه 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 چه من چه ساجا ما ساجا ها جا ای دل جگر ما خورده نه بیا نه چو کدا об мотор бо ҷӯшида мотор па бо ҷӯшида ака. Бо мошин мотор ҷӯшида. О ака, и зани хитоира ҷо ёфти ака? Ҳа? И зани хитоира ҷо ёфти ака мегӯ? Е хам хитой бор нарафтум, якам хе папутишит борш кардам, гирифтум омадам, пули бора додам, гирифтум омадам. Мегӯм хидди кулоб рафтестам. Хидди кулоб? Ман як табиби ошно дорум, як духтур. Бубарам ам асабошо ором кунам. Ахиро безор шуд. Ҳамин Душанбе да ман сохта ака. Акаҷон, 500 сомон меган, асабошам ором мекунам. И забони тоҷикиам ёдиш метавон акаҷон. 500 сомон да? Бале акаҷон. Чанд сум гуфти? 500 сомон ака? Бале акаҷон. 500 сум гӯш ку бародар. Хитама чанд сум метун? 50 сум. Ине 50 сум да то кулоба мерам, а? Уҷода гуфтум ку як рафиқи духтур дорум. 30 сум метун мекушанаш.